салом алейкум, мегузорем ба дарси навбатӣ ва дар ин дарс мо аз нобаробариҳо сар мекунем бо ҳамроҳи шумо. Дар машқи 292 дода шуда аз нобаробариро ҳал кунед. 6х минуси 5 дар қавс 2х плюси 8 калони 14 ҷамъи 2х. Ва биёед мо аввал қавсро мекушоем ва мебинем чӣ ҳосил мешавад. 6х минуси 5-ро ба 2 биёед зарб занем, чанд мешавад? 10х. ва дар инҷо бошад агар минуси 40 мешавад. 8 зарби 5 ин 40 аст. Калони 14 ҷамъи 2х, яъне ки номаълумҳоро ба як тараф, маълумҳоро ба тарафи дигар мегузаронем ва бо чунин тарз мо ин нобаробариро ҳал мекунем. Яъне ки агар дар инҷо биёбем 6 тарҳи 10х мешавад минуси 4х ва боз мо аз тарафи рост ба тарафи чап ҷамъи 2х-ро мегузаронем, ин мешавад минуси 2х, яъне ки аломат тағйир меёбад вақте ки аз як тараф ба тарафи дигар гузаронем. ва дар инҷо калони мешавад 14 мемонад дар тарафи рост ва минуси 40-ро аз тарафи чап ба тарафи рост мегузаронем, ин мешавад ҷамъи 40. ва дар инҷо бошад мешавад минуси 6х калони 14 ҷамъи 40, ин мешавад 54. хоб, ва дар инҷо бошад агар мо х-ро бояд ёбем ва х-и мо мешавад, дар инҷо нигоҳ кунед ки дар пеши х минуси 6 ҳаст. вақте ки мо минуси 6-ро бо зарби х бошад агар аз як тараф, фарқ надорад аз тарафи чап ё аз тарафи рост ба дигар тараф гузаронем, аломати нобаробарӣ иваз мешавад. 54 мешавад тақсими минуси 6. ва дар инҷо агар х-ро ёбем, х-и мо мешавад минуси 9, яъне ки х чӣ аст? Хурд аст аз минуси 9 ва бояд мо инро дар як тир нишон диҳем. хоб, тири х-и мо бо чунин тарз агар ифода ёбад, дар инҷо 0 бошад, агар дар инҷо минуси 9 аст фарз кардем, яъне ки ҳамаи он ададҳое ки аз минуси 9 хурд ҳастанд ҷавоби ҳамин муодила мебошанд. Яъне ки кадом ададҳо аз минуси 9 хурд ҳастанд дар ин тараф, ҳамаи ин ададҳо чӣ доранд? Ҷойгир ҳастанд. агар минуси 8 шавад, агар бинед минуси 8 ин калон аст аз минуси 9 ва бо агар тарафи ҷамъи ин тирро бинем, агар 9 мешавад калон аз 8, яъне ки дар ёд дошта бошед ки ададҳои манфии кам аз ададҳои манфии калон чӣ ҳастанд? Калон ҳастанд. ва ҷавоб мешавад аз минуси беохира то минуси 9. ҷавоби мо мешавад аз минуси беохира то минуси 9. ва дар инҷо ҷавоби б ба мо тоғрӣ мегирад ва мо интихоб мекунем. хоб, мегузарем ба нобаробари машқи 293. дар инҷо низ ҳал мекунем бо чунин тарзи пештара, яъне ки аввал қавсро мекушоем, баъдан маълумҳоро ба як тараф, номаълумҳоро ба тарафи дигар, агар ҷамъ бошад, агар ба тарҳ иваз мекунем ба гузарондани аз як тараф ба тарафи дигар, агар тар бошад, агар ба ҷамъ иваз мекунем. хоб, 5 ҷамъи х мебошад. дар инҷо калони 3х тарҳи дар қавс 4х ҷамъи 5. бояд мо қавсро кушоем, яъне ки 3-ро ба 4х ва 3-ро ба 5 чӣ кор мекунем? Зарб мезанем, яъне ки дар инҷо минуси 3 аст. минусро аз ёд намебарорем. минуси 3 зарби 4х ин мешавад минуси 12х. хоб, минуси 3 зарб кунем ба ҷамъи 5 ба плюси 5, ин мешавад минуси 15, яъне ки ҳангоми зарб кардани адади манфӣ ба адади мусбат, адад дар охир адади мусбат мебарояд. ва маълумҳоро ба як тараф, номаълумҳоро ба тарафи дигар. дар инҷо х мешавад, бибинед ки 3х минуси 12 ҳаст. агар мо минус кунем, ин мешавад минуси 9х ва минуси 9х-ро агар аз тарафи рост ба тарафи чап гузаронем, ин чӣ мешавад? Ҷамъи 9х, яъне ки аломат тағйир меёбад. Калони минуси 15 минуси 5. мо мебахшед ҷамъи 5-ро аз тарафи чап ба тарафи рост гузарондем, аломат иваз шуд дар охир 10х калони минуси 20. хоб,
бибинед ки дар пеши 10, яъне ки аломати 10 ҷамъ мебошад ва мо 10-ро чӣ кор мекунем? Ба тарафи рост мегузаронем, чунки дар ин ҷо зарб аст, агар гузаронем тақсим мешавад. Мо аломати яъне ҳамин нобаробариро иваз намекунем, чунки 10 адади манфӣ нест. Агарам адади манфӣ мешуд, минуси 10 мешуд, мо аломати ин нобаробариро иваз мекардем. Дар чунин ҳолат, агар мусбат бошад, иваз намекунем ва ин мешавад х калони минуси 20 тақсими 10 ва х-и мо мешавад калони минуси 2. Хуб, яъне ки ҳамаи он ададҳое ки аз минуси 2 калонанд, ҷавоби ин муодила мешавад. Яъне ки боз дар ҳамин хати тири х мо агар ишора кунем, дар ин ҷо 0 бошад, агар дар ин ҷо минуси 2 шавад, яъне ки кадом ададҳо дар тири х аз минуси 2 калонанд, яъне ки ин ҳаст 0, минуси 1, 1, 2, 3, 4 ва ҳоказо, яъне ки аз ин ҷо сар мешавад ҷавоби ҳамин нобаробарӣ. Яъне ки агар бинем, дар ин ҷо ҳаст ҷамъи беохира мегӯянд ва аз минуси 2 сар мешавад ҷавоб то ҷамъи беохира. Хуб, ва ҷавобро бояд мо интихоб кунем, яъне ки аз минуси 2 то ҷамъи беохира. Ин ҳаст дар ҷавоби А. Аро интихоб мекунем дар ин ҷо ба ҳамроҳи шумо. Мегузарем ба машқи 294. Машқи 294-ро бинед, ин низ чунин ба машқи пештара шабоҳат дорад. Мо чӣ кор мекунем? Аввалан қавсро мекушоем, яъне ки 5х мешавад ҷамъи 3 зарби х, ин мешавад 3х, 8-ро ба 3 зарб мекунем, ин мешавад 24. Хуб, ва чӣ кор мекунем? Менависем, яъне ки инҳо ҳаст хурди 10х, тарафи росташро нависем, 10х минуси 10. Хуб, баробариҳоро, маълумдорҳоро, яъне ки ба як тараф, номаълумҳоро ба дигар тараф. 5х ҷамъи 3х ин мешавад 8х ва дар ин ҷо ҷамъи 10х аст. Ҷамъи 10х-ро ба тарафи чап гузаронем, яъне мешавад минуси 10х. 8х минуси 10х ин мешавад минуси 2х хурдӣ. Дар ин ҷо ҳаст минуси 10 ва ҷамъи 24-ро аз тарафи чап ба тарафи рост бигузаронем, ин мешавад минуси 24. Ва х-ро мо меёбем, бахшиш. Хуб, яъне ки шуд минуси 10 минуси 24. х-ро агар ёбем, х аломаташ иваз мешавад, чунки дар ин ҷо минуси 2 ҳаст. Бинед, яъне ки минуси 34 тақсими минуси 2 мешавад. Ва дар ин ҷо бояд мо чӣ кор кунем? Х-ро ёбем. Х-и мо чанд мешавад? Калони 17. Хуб, яъне ки калони 17. Яъне ки ҳамаи ададҳое ки аз 17 калон ҳастанд, ин ҷавоби муодилаи мо мешавад, нобаробарии мо. Яъне ки аз 17 сар мекунем то ҷамъи чӣ беохира. Ва ин ҷавоби Д-ро дар ин ҷо мо ба ҳамроҳи шумо интихоб мекунем. Мегузарем ба системаи нобаробариҳо. Чӣ гуна инро бояд мо ҳал кунем? Бинед, дар ин ҷо осон аст, яъне ки мо бояд ёбем ки х кадом амалҳоро, кадом рақамҳоро мебахшед ба худ мегирад. Яъне ки агар аз ин ҷо х-ро ёбем, х мешавад хурди 2 аз 10 4 ва дар ин ҷо мешавад х калон ё баробари 1 ҷамъи 1 мешавад, ин мешавад 2. Дар ин ҷо мешавад 2. Яъне ки бинед, х-и мо дар куҷо ҷойгир аст? Яъне ки х-и мо дар мобайн бошад, агар ин 2 аз 10 4 калон аст ва ба 2 аз 2 калон аст ё баробар аст ва аз 2 аз 10 4 хурд аст. Яъне ки баробарӣ ё хурд ё калон чӣ маъно дорад? Мо вақте ки бинем ки чунин агар бошад аломат, мо ҳамавақт чӣ мемонем? Чунин қавсро мемонем, на ин ки чунин қавсро. Агар нобаробарӣ баробарӣ надошта бошад, танҳо чунин қавсро мегузорем, яъне ки қавси мисли моҳтобро дар ин ҷо бошад, агар чоркунҷа шаклро мегузорем.
خب ҷавоби мо мешавад аз 2, яъне ки дар ин ҷо чунин қавсро мегузорем 2, 2 аз 10 4. дар ин ҷо бошад чунин қавсро мегузорем ва ҷавобро интихоб мекунем. Ҷавоби мо дар ин ҷо аст ҷавоби Б. хоб дуре ҳал кардем. Так, хоб ҳамаш дуре. Хоб мегузарем ба дигар мисол, яъне ки дар ин ҷо низ мо бо ҳамроҳи шумо чӣ кор мекунем? Меёбем x мешавад калони минуси 5 ва x мешавад 5 ҷамъи 7.5, ин мешавад 12.5. хоб ва x-ро мо менависем, яъне ки аз минуси 5 x то 12.5 ва ҷавоб мешавад минуси 5 то 12.5 бо чунин тарз. хоб ҷавоби амро дар ин ҷо чӣ кор мекунем? Интихоб мекунем. яъне ки бинед, ин ҳамаи мисолҳо бисёр ҳам монанд ҳастанд мисли пештара, ва ин мисол низ, ин мисол ҳамашон якхела ҳастанд ва ман ин мисолҳоро ба шумо мемонам. ҳал кунед ва дар комментариҳо нависед ҷавоби шумо чӣ пайдо мешавад. мегузарем ба мисоли 302, яъне гуфта шудааст ки дар ин ҷо миқдори ҳалҳои бутуни системаи нобарабариро ёбед. яъне ки бо ҳамон тарзи пештара мо чӣ кор мекунем? Ҳал мекунем ва ҳалҳои бутуни ин системаро чӣ кор мекунем? Меёбем. биёед аввал ёбем x-ҳоро. x-ҳо мешаванд хоб 2x мешавад дар ин ҷо хурд ё баробари 9. дар ин ҷо бошад агар 4x мешавад калони минуси 3, яъне ки 5-ро аз тарафи чап ба тарафи рост гузаронем, минуси 5 мешавад. 2 минуси 5 минуси 3 аст. ва дар ин ҷо бошад агар x мешавад хурди ё баробари 9 тақсими 2 кунем, агар ин мешавад 4.5 ва дар ин ҷо бошад агар чанд мешавад? Бо калкулятор ҳисоб кунем. Так, хоб ин мешавад минуси 0.75. минуси 0.75 мешавад, яъне ки чӣ бояд кард? тири x-ро мекашем ва мебинем ки дар ин ҷо агар 0 бошад, агар дар ин ҷо минуси 1 аст, дар ин ҷо минуси 0.75 мебошад ва дар ин ҷо бошад агар 4.5. бинед, дар ин ҷо 4, дар ин ҷо 3, дар ин ҷо 2, дар ин ҷо 1 фарз кардем. яъне ки ҳалли мо аз 0 минуси 0.75 то 4.5 мебошад. яъне ки агар мо ҳалҳои бутуни ин системаро ёбем, ҳалҳои бутуни ин ҳастанд 0, 1, 2, 3 ва 4. хоб чанд то шуданд? 1, 2, 3, 4, 5. 5 то шуданд, яъне ки мо чанд то дорем? 5 то ҳалҳои бутуни система дорем. яъне ки ҷавоби А ба мо туғри мегирад. мегузарем ба саволи 303. дар ин ҷо низ мо ин модуларо чунин ҳал мекунем бо ҳамроҳи шумо. ва ин мешавад x калон ё баробари 2 дар ин ҷо, ва агар гузаронем, яъне ки x-и мо мешавад хурди 8 тақсими 2. 8 тақсими 2 ин мешавад 4, яъне ки минуси 3-ро ба тарафи рост гузарондем, 5 ҷамъи 3 ин мешавад 8 ва 8 тақсими 2 ин мешавад 4. хоб x-и мо дар куҷо ҷойгир аст? x-и мо дар ин ҷо 0 бошад, агар 1, 2, 3, 4. хоб 4 ба мо кофӣ аст, яъне ки аз 2 то 4 аст. ва бинед ки 2 ба ҳалли ин система дохил мешавад. ва мо чӣ кор мекунем? Менависем, яъне ки 2 ҳаст ҳалли бутун, 3 ҳаст, 4 дохил намешавад. барои чӣ? барои он ки то 4 гуфта шудааст, яъне ки ба 4x баробар нест. яъне ки мо 2 та ҳалли бутун дорем. ҷавоби Б-ро интихоб мекунем. мегузарем ба машқи 304.
дар ин ҷо гуфта шудааст, ки чанд адади бутун қонеъ мекунанд. Яъне ки бояд мо чӣ кор кунем? Меёбем боз ба ҳамин монанди мисол ададҳои бутуни ин модуларо. Ва бибинед, ки дар ин ҷо дута қавс дода шудааст. Мо бояд чӣ кор кунем? Ин қавсҳоро кушоем. Яъне ки аввал мо x-ро бо ин x зарб мекунем, x-ро бо 1 зарб мекунем ва баъдан 5-ро бо x зарб мекунем ва ин 5-ро бошад бо 1 зарб мекунем. Бояд бо чунин тарз мо чӣ кор кунем? Ин қавсҳоро кушоем. Яъне ки ин ҳаст якум, ин ҳаст якум инро бояд кунем, дуюм бояд инро кунем, бинед, сеюм бояд инро ва чорум бояд инро кунем. Яъне ки бо чунин тарз мо бояд инро кушоем. Хоб, якум x зарби x, ин мешавад x дар дараҷаи 2. x зарби 1, ин мешавад танҳо x. Чунки дар пеши x ва дар пеши 1 мусбат аломат аст, бароям ҷамъи x мешавад. Минуси 5 зарб мекунем ба x, яъне ки ин сеюм, яъне ки чӣ хел мегӯянд, шагаста қадам аст ва дар ин ҷо мешавад минуси 5x, чунки дар пеши 5 аломати манфӣ аст ва дар пеши x аломати мусбат аст. Вақте ки зарб кунем минуси 5 мешавад. Минуси 5 зарби 1 ин мешавад минуси 5 ва ин мешавад хурди чанд? 16. Биёед якҷоя мо ҳамин 16-ро аз тарафи рост ба тарафи чап гузаронем. Ин мешавад минуси 16, инаш мешавад хурди 0. Хоб, биёед мо x минуси 5x-ро ёбем. Чанд мешавад? Дар ин ҷо мешавад x квадрат минуси 4x мешавад, минуси 5 минуси 16 ин мешавад минуси 21 хурди 0. Хоб, ва дар ин ҷо бинед, ки ба мо чунин модулаи квадратӣ ҳосил шуд. Мо метавонем ки ин модуларо бо як тарзи оддӣ ҳал кунем. Яъне ки бояд мо донем, ки модулаи квадратӣ бо чунин тарз ифода мешавад: ax квадрат ҷамъи bx ҷамъи c баробари 0. Ин модулаи квадратӣ аст. Хуб, ва барои ёфтани решаҳои ин модуля бояд мо чӣ кор кунем? x1 ва 2-ро ҷамъ ва зарб кунем. Агар мо ба ҳамроҳи шумо x1 ва 2-ро зарб ва ҷамъ кунем, ин бояд чӣ шавад? Яъне ки x1 ҷамъи x2 ин баробар шавад ба минуси чанд? Ба минуси b. Яъне ки ин формулаҳоро дар хотир доред. Инҳо муҳим ҳастанд. Ва x1 зарби x2 бошад агар, ин мешавад ҷавоб c. Ва бо чунин тарз бояд мо чӣ кор кунем? Дар ин ҷо x1 ва x2-ро ёбем. Чӣ гуна меёбем? Бо чунин тарз. Бибинед, ки агар b мо минуси 4 бошад агар ва x1 ва 2 зарб кунем агар, ин бояд чанд шавад? Бояд дар охир бояд c-ро гирем, яъне ки минуси 21-ро. Хоб, ва агар дар ин ҷо чанд бояд гузорем? Яъне ки 4-ро агар гузорем намешавад, яъне ки 7-ро агар гузорем мешавад. Биёед 7-ро мегузорем, яъне ки агар аз мо 7 бошад ва чанд бошад? 3 бошад. Яъне ки агар минуси 7 диҳем, ҷамъи чанд кунем? Ҷамъи 3 кунем агар, ин баробар мешавад минуси 4. Хоб, яъне ки b мо дар ин ҷо чанд аст? Минуси 4 аст. Ва агар 7-ро ба 3 зарб кунем, ин мешавад минуси 21. Ва c-ро мо ёфтем. Хоб, яъне ки x1 мо ин ҳаст минуси 7, x2 мо ҳаст ҷамъи 3. Ва
бо чунин тарз анакнун мо чӣ кор мекунем? Ин ҳамин муодилае ки буд дар мо ҳал мекунем. Биёед ман x1 ва x2-ро дар инҷо нависам чанд аст. x1 мо -7, x2 мо 3 ҳастанд. Хуб, мо инро тоза мекунем, мегирем. Модулаи квадратиро низ тоза мекунем. Хуб, x мешавад тарҳи 7, x мешавад ҷамъи 3. Инҳо ҳамаш ҳастанд хурди 0. Яъне ки ҳамин қавсро кушоед агар, мо ин муодиларо чӣ кор мекунем? Нобаробариро ҳосил мекунем. Ва мо анакнун бо ҳамроҳи шумо ду нобаробарӣ дорем. Яъне ки x тарҳи 7 дар инҷо мешавад хурди 0 ва x ҷамъи 3 мешавад калони 0. Дар инҷо x-ҳоро агар ёбем, мешавад x хурди 7 ва x ҷи калони -3. Ва дар инҷо бошад агар x-и мо дар мобайн агар биёяд агар 7 мешавад ва -3. Яъне ки ҷавоби мо аз -3 то 7 ҳаст. Аз -3 то 7 ин ҳаст -2 дар байнашон, -1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 дохил намешавад. Хуб, бибинем ки чанд адади бутун дорад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Яъне ки 9 адади бутун дорад. Дар инҷо ҷавоби D 9 ҳаст. 9-ро чӣ кор мекунем? D-ро интихоб мекунем ба ҳамроҳи шумо. Мегузарем ба машқи 305. 305 низ бо чунин тарз ҳал мешавад. Яъне ки биёед аввал мо ин қавсҳоро мекушоем бо ҳам тарзе ки дар машқи 304 буд. Ва дар инҷо мешавад x квадрат минуси, яъне ки -5 мешавад, -4x, ин мешавад -9x дар якҷоя ва 4 кара 5 ин мешавад ҷамъи 20. Ин ҳамаш аст хурди ё баробари 12. Хуб, биёед 12-ро мегузоронем ба тарафи аз рост ба чап, мешавад 12 хурди ё баробари 0 мешавад. Ва дар инҷо мо чӣ кор мекунем? Биёед муодилаеро бинависем як бори дигар. x мешавад дар инҷо ҷамъи 8 мешавад хурди ё баробари 0. Яъне ки боз мо ду ададро бояд биёбем ки онҳо чанд бошанд. Ва дар инҷо агар ёбем 8 ва 9 ҳаст. Агар мо -1-ро ба -8 чӣ кор кунем? Зарб кунем, ин 8 мешавад. Ва агар ҷамъ кунем, агар ин -9 мешавад. Яъне ки x мешавад -1 ва x мешавад -8. Яъне ки агар шумо ҳамин муодиларо кушоед, боз инро ҳосил мекунем. Ва x-и мо ҳаст аз 1, яъне ки дар инҷо ҳаст баробар ё калони 0. Дар инҷо бошад агар мо чунин тарзро, чунин аломатро мегузорем, бинед инҷо мешавад x 8. Хуб, яъне ки аз 1 то 8 ро аст. Аз 1 то 8 биёед ҳисоб кунем чанд аст. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Яъне ки 8 ҷавоб ба мо ҳаст. Ва ҷавоби D-ро интихоб мекунем. Мегузарем ба машқи 306. Ва дар ин машқ 306 нобаробарӣ чанд адади натуралӣ қонеъ мекунад. Ва мо инро менависем 4x минуси x квадрат минуси 3 калон ё баробари 0. Ва дар инҷо низ бошад мо чӣ кор мекунем? Мо бо чунин тарзи 305-304 ҳал мекунем. Ва дар инҷо агар мо бинем кадом рақамҳо ба мо тухӯрӣ мегиранд. Яъне ки агар мо чандро ба чанд зарб занем ки бояд шавад. Яъне ки -1-ро ба -3 зарб кунем, ин -3 мешавад.
یعنی که ما باید یک رو با 3 ضرب کنیم. هم خیلی اگر یک رو با 3 ضرب کنیم در اینجا مینوس می شود. خب دوری یعنی که x مینوس 1 می شود و x مینوس 3. خب کلون یا برابری 0 می شود. خب بینید که ما چکار کردیم در اینجا. یعنی که ما اول با همراه شما با مینوس 1 ضرب کردیم این مدل رو. x کوادرات شد مینوس 4x شد جمع 3 شد و علامت شد عوض شد. علامت عوض شد. وقتی اگر با مینوس 1 ضرب کنیم با مینوس ضرب یا تقسیم کنیم علامت ما در این نابرابری عوض می شود. برای همین از ما در اینجا چی شد؟ عوض شد و x می شود از 1 تا 3. خب و در اینجا پشتکار جوابی ناتورالی عددی 3 رو قانع میکند و بی رو ما چکار میکنیم؟ انتخاب میکنیم. ببینید که این مثال ها مثل این مثال ها میباشند. یعنی که شما باید در اساس توانید چگونه چنین قوس ها رو آماده ساختن باید چگونه یافتن گردانید. علاقه شما صنف 8 رو من فکر میکنم که خوب میدونید. 307 رو نیز حل کردن لازم است. من برای شما میمونم در کامنتاری نویسید چگونه میشود و در کانال تلگرامی ما و 308 309 با چنین طرز حل میشود. بیاید ما 310 رو بینیم با 311. قیمت خردترین ناتورالی ا رو یابید که برای آن قصری ا تقسیم 3 از قصری ا جمع 1 تقسیم 4 کلون است. یعنی که در اینجا گفته شده است که ا تقسیم 3 کلون است از ا جمع 1 تقسیم 4 و ما باید طرح متدی تناسب رو استفاده بریم. متد تناسب این چی معنا دارد؟ یعنی که این رو با اینش ضرب میکنیم این رو با اینش با چنین طرز. یعنی که تناسب ضرب میکنیم. اگر ا رو با 4 ضرب کنیم این میشود 4a. خب چنین علامت بود برای ما. 3 رو با ا ضرب میکنیم 3a میشود. 3 رو با 1 ضرب میکنیم این جمع 3 میشود. خب و در اینجا اگر ا رو یابیم ا میشود کلون 3. و در اینجا گفته است که قیمت خردترین این عددی ناتورالی رو یابید. یعنی که خردترینش باید از کلون 3 باشد. اگر در نزدیکی 3 این است 4. یعنی که این 4 می باشد. اگر 4 مونه بعدا این کسرهای ما نابرابریشون درست می شود. خب میگذاریم با مشق 311 که برای کسری از کسری این کلون است. قیمت خردترین رو گفته است. در اینجا قیمت خردترین در اینجا نیست قیمت خردترین. خب حل میکنیم. مینوس 4 تقسیم 5 کلون است x جمع 1 تقسیم 6. 6x می شود. با چنین طرز ضرب میکنیم 6 کاره 4 24 می شود و در اینجا بشتکار کلونی 5x جمع 5. خب معلومدارها رو به یک طرف نامعلومها رو به طرف دیگر x می شود کلونی 31 می شود. یعنی که اگر ما چکار کنیم در اینجا خب 5 گذراندیم x می شود 24 اگر با 5 جمع کنیم این می شود 29. ببخشید این 31 نیست. خب 29 می شود و نزدیکترین 29 در اینجا 30 می باشد و جواب 30 رو ما چکار میکنیم؟ در اینجا دی انتخاب میکنیم. خب در اینجا درس رو با آخر میرسیم و در درس های دیگر با چنین طرز مدل ها رو ما با همراه شما حل کرده میبینیم.